اگر намоз خوانی و در заводи пива кор кунӣ, намозат қабул мешавад ё не? пива рост кунӣ, намози пешина нахони, яъне пива тайёр кунӣ, пива худат омода кунӣ ва намози пешина ба ҳамин хотир нахонӣ, чӣ мешавад? албатта бародарои азиз, дар пивзавод кор кардан, яъне дар ҷое ки уҷа шароб тайёр карда мешавад, кор кардан ҳаром ва ноҷоиз аст. чунки ҳаром будани шароб бо далелҳои қатъии қуръонӣ ҳаром буданаш собит аст. ба ҳамин хотир бародарои азиз, аз ин хел ҷойҳои корӣ шумо парҳез бикунед. шумо натарсе ки мо кор намеёвем ё ин ки каме ҳамон маоши баланде ки онҳо ваъда мекунанд чашмотона кур мекунад ва шумо меред дар ҳамхели ҷойҳо кор мекунед. аз аллоҳ битарсед бародарои азиз. фарзандотона бо луқмаи ҳалол калон бикунед. аллоҳи раббулоламин дар қуръон мефармояд: ва ман яттақи llаҳа яҷъал лаҳу махраҷан. ҳар касе ки тақво пеша кунад, яъне аз ҳароми парвардигор даст бикаша, худованд ӯро аз тамоми мушкилот як баромадгоҳ муяссар мекунад. ва дар давомаш мефармояд: ва ярзуқҳу мин ҳайсу ла яҳтасиб. ва ӯро худованд ризқ медиҳад аз ҷонибе ки умед надорад. бародари азиз, аз ҳамин хел ҷойҳои корӣ ба хотири аллоҳ парҳез бикун. ба хотири аллоҳ ҳамон хел ҷойи кориро тарк бикун. ба ҳамон хотир ки аллоҳи раббулоламин аз ту розӣ шавад. аллоҳи раббулоламин барои ту як кори хубу беҳтареро насибат мекунад ки дар касбу кортам баракат мешавад иншоаллоҳ. аммо дар масъалаи ин ки намози ҳамин хел инсоне ки дар пивзавод кор мекунад, дар ҷое ки шароб тайёр карда мешавад кор мекунад, намозаш чӣ мешавад? албатта агар корҳое ки ҳамин коре ки анҷомаш метиҳад ё ин ки шароба нӯшиданша ё тайёр карданша, ҳамин хел корҳоро агар ҳалол надонад, яъне гуноҳ дониста ҳамин корҳоша бикунад, ин хел инсон фосиқу фоҷир шумурда мешавад. вале масъад ӯро кофир шумурда намешавад. аз ҳамин ҷиҳат ки фосиқ ва фоҷир, яъне мусалмон ҳаст, мусалмони гунаҳгори фосиқ. ба ҳамин хотир мо гуфта наметавонем ки намозҳои ӯ қабул намешавад. албатта иншоаллоҳ намозҳош қабул мешавад, вале ба хотири аз он ҷиҳате ки дар ин хел ҷойҳои ҳаром як чизи ҳаром омода мекунад ва дар кори ҳаром ёрдам мекунад, фосиқу фоҷир шумурда мешавад. аллоҳи раббулоламин дар қуръон мефармояд: ва таавану алал бирри ваттақва ва ла таавану алал исми вал удвон. шумо якдигартонро ба корҳои хуб ёрӣ битиҳед, якдигартонро ба корҳои гуноҳ ёрӣ натиҳед. дар корҳои гуноҳ, дар корҳои зулму ситам бар дигаро якдигартонро ёрӣ натиҳед. пас вақте ки дар пивзавод кор мекунад, дар кори ҳаром ёрдам мекунад. яъне шаробо омода мекунад ва чандин нафарҳо аз шароби тайёр кардаи ӯ истифода мебаранд ва кори ҳарома анҷом медиҳанд. ба ҳамин хотир бародарои азиз, аз аллоҳ битарсед ва аз ин хел ҷойҳои корӣ қатъан парҳез бикунед. шумо аз ин натарсед ки мо ҷойи кори хуб намеёвем, ҳамон маоши баланде ки онҳо ваъда мекунанд чашмои шуморо кур накунад. шумо охирата фикр бикунед. чӣ тавре ки аллоҳи раббулоламин мефармояд: ва ман яттақи llаҳа яҷъал лаҳу махраҷан. ҳар касе ки тақво пеша кунад, аллоҳи раббулоламин аз тамоми мушкилот барош як баромадгоҳ муяссар мекунад. ва ярзуқҳу мин ҳайсу ла яҳтасиб. ва ӯро аз ҷониби ризқаш метиҳад ки умед надорад. аммо ба хотири ҳамин хел корҳои ҳаром, на танҳо ба хотири кори ҳаром, ба хотири кори ҳалолам ки боша, агар намоза қазо мекунӣ, ин гуноҳ болои гуноҳ мешавад. ин хеле кори зиште ҳасте ки аллоҳи раббулоламин ҳамун нафарҳоеро ки намозхон ҳастану вале намоза аз вақташ гузаронда мехонанд, яъне қазо карда мехонанд, кора муҳимтар аз намоз медонанд, барои ин хел мардум вайл мегӯяд. аллоҳи раббулоламин дар сураи моъун мефармояд: фавайлун лилмусаллин. вайл аст барои намозгузорон. дар инҷа худованд нагуфт ки вайл барои бенамозон, вайл барои намозгузорон гуфт. ҳоло савол мешавад ки чӣ гуна намозгузоре ҳастанд ки аллоҳи раббулоламин барои онҳо вайл мегӯяд? аллазина ҳум ан салатиҳим саҳун. дар давоми оят аллоҳи раббулоламин чунин намозгузоронро васф мекунад ки аллазина ҳум ан салатиҳим саҳун. ҳамон хел намозхонҳое ки аз намозшон ғофиланд, нисбати намоз бепарво ҳастанд, кора беҳтар аз намоз медонанд. бародарои азиз, ба хотири кор, на танҳо кори ҳаром, агар кори ҳаром ки боша бо корш бисёр